алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, як субҳонаи осонак тест тайёр кардестам. Беҳад субҳонаи болаззате. Ҳамин помидор қати ба маззаи бад мешавад субҳона. Аввал помидора каме таф медиҳем, камтарак таф медиҳем, баъд болошда ҳами хел тухма бирён мекунем. Як бор тайёр кунен, ҳам хали ба мазза мешава. Хоҳен хали омлет бори кунен ва дар даруни тухм помидор реза карда андозем. Лекин ман анам хали мада махқулай. Гуфтам як борша биё нишонтим. Ҳар бисёр саҳар ам хали махдамда тайёр мекунам. Беҳад ба мазза мешава. Ба болошда мурчи сиёҳу мурчи сирх универсальни кам тарак мепошем, намак мекунем. ба мазза мешава. Раҳмати калон дӯстони азизи ма барои дастгирӣ, барои суханҳои хуб, барои пурсидан, ёд кардан. Ҳамавақт шумо дар ҷустуҷӯ ҳастен, мепурсен. Худо ба шукр ман созам. иншоалло ки кӯшиш мекунам ки тез навор кунам. Тез навор накардани ма сабабам дорад духтаро. иншоалло ки оянда баъд ҳамаша оҳиста ҳамаша гап мезанам ки чӯба ма дер навор кардистам. Як намуд ширинӣ ки вақти кӯдакида ҳамира мехӯрдем, беҳад болаззат буд, тамшам аз ёдмон намебарояд. ширини Рафаэла, печения Рафаэла духтаро ки тайёр мекардам хали. Анами рецепти беҳтарин буд ки мо ҳама вақт тайёр мекардем. Дастархони идона дам мемондем пеш чихел буд, кай випечка мефурӯхтам, пухтупаз набуд, ҳамаша худ мо мепухтем. Модари ман кадбону буд, ҳамаи чӣ мепухтак, дастархони идонара бениҳоят пур мекардак, ҳама чизои дастпази худаш буд. Анами хел 300 грамм маргарин мегирем, 2 дона зарди тухм, 4 қошуқ шакар. Агар сахарни пудрам дозен ҳеҷ гап надора, лекин шакарам ҳеҷ об меша духтаро. бе ягон мушкили андохтан гирем. Шакарам об меша дар даруне ки тухма ҳози ҳамроҳ мекунем, мекобем, орда ҳамроҳ карда мекобем, худаш оста об мешава шакар. баъд ванилин, разрихлитил надора и рецептда, ванилин меандозем ки камтар хали тамша хушрӯтар куна. Тамом. дарунашда хоҳем чормағз, хоҳем варёнка. Пеш тайёр мекардем, чормағз ҳамроҳ мекардем. Ба мисли анам пешина ма тайёр кардистам духтаро. Рецепте ки беҳад резонаки хушрӯ меомад. Баъд чанд рӯзам иста ҳичи намешава, резонакишам хел мемона. песочния дар гармӣ бо чизои песочния, пухтупазои песочни нағз мегзара. ба ҳамин хотир гуфтам биё як давраҳои пеша ба ёд биёрем ҷавонира. инам хел хамиршам мешӯрем. беҳад хамираш хушрӯ мебояд духтаро. ҳатман тайёр кунем, пушаймон намешавен. кӯда аҷоиб мефора, барое ки болошда ҳам сгушонка мекунем, ҳам кокосови стружки мекунем. фарқ надора кокосови стружки навистагӣ бошад дар ҳамон болош, аммо пакетшда вақте ки харидорӣ мекунен фарқият надора, чӣ намудаш боша мешавад. хамири мо на сусти бад, на сахти бад, беҳад хушрӯ. духтаро мара мепурсиден ки шумо атомида кор даромаден, чӯ ба кор намекунен, маошда буромаден набуромаден, ам хали саволо бисёр мешуда. гӯз ма камтар мехоҳам маълумот дар бораи атомитиям, барои чӣ ма атомида даромадам. ма кор кардистам духтаро, ма кор накардистам, не кор кардистам. вақте ки тоҷикистонда официални кушода нашуда буд, ма сахти бад кора нақапида будам. ҳозир ки фаҳмидам ки через глобалӣ маош гирифтан метонем, через қирғизистон мо маош гирифтан метонем, ба наздикӣ бо кушода мешавад. ҳамхе ҳавасманд шуда кор кардистам. метонен шуморам кор кунен. озир ма структураи хидма пешкаш кардистам духтаро. духтаракҳои коригарои хидма, инами таги дасти худ монда кор мекунам. ма группаи беҳтарини ки спонсори ма пашалвай кор мекунам духтаро. тамоми чизе ки дар ширкат астаи номери 1 дар ҷаҳоне. кадом мехоҳ ҳамроҳи мо кор кардан, номерои рӯи экран муроҷиат кунем, ҳамроҳи ма кор мекунем духтаро. беҳад корш хубай, маош дора. ин наследствие маоши баланд дора, хариду фурӯш надора. дар тоҷикистон ам бошен духтаро маош гирифта метонен. гражданин тоҷикистон ам бошен маош гирифта метонен. барои ҳамин биёен номерои рӯи экран муроҷиат кунен, ҳамроҳи мо кор кунен. дар 6 моҳ як бор харид мекунен, танҳо 200 сом монда, хариду фурӯш надора. маошаш ҳар ҳафтаина маош мегзара, беҳад корш назар. ширкат танҳо 2 одам мебурен, як структура месӯзен духтаро. ما بالا رفتیم با از نام لینوی ساخته دخترها را به بالا میبریم. مرحمت به کماندای ما هم عزیز در کماندای ما زیاده از 78,000 آدم است.
видеои бисёр дорам. Ҳамаашро дохӯрдавар мекунам ба командаи худам. 5 дақиқа мондам, хамир камтар дам гирифт. Анакнун амихел шарикча бури дарунашда чормағза монда ба мисли шарикча амихел карда як намуд ҳамаша як чен мемонем. Дар ҳарорати 200 мепазад. Духовкада байни духовкада хоҳем варён камунен духтаро фарқияте надора. Ака чормағзам ба мазаш мекунад. Вақте ки мепазад духтаро мемонеша меиста я 10-15 дақиқа камтар гармиш мерава. Бас кушони молокода тар карда да стружки кокос тар мекунем мегирем. Иҷода ма 25 грамм стружки кокос доштем. Я пачкаи майда буд. Ҳами як тарелка дар расида. Агар ки шумо бисёр кардани бошен и як пачкаш намераса. Агар пачкаи бисёр боша 100 грамма боша мумкин як подноста бираса. Ай хел тезда тамом меша. 25 граммаш камтар акай. Барои ҳамин хоҳен бисёр кардан шумо 4-5 пачкаи 20 грамма 25 граммаша мегиред. Намихел да як тарелка чашид я 10 дона 11 дона тақрибан ҳисоб накардама. Ҳамихел гуфтестам бисёри бад намеша, барои ки стружки макайми бад буд. Лекин таъмш ногуфтанияй. ҳатман тайёр кунен. ҳаматонда раҳмати калон духтаро дастгирӣ мекунен, лайк мемонен. Кадом мехоҳад ки телеграм канали ма дароя силкаша мемонам. Дар телеграм канал ҳаррӯза ма ҷавоб метиҳам. Духтаро ягон савол дошта бошанд оиди пухтупаз ягон кор дар телеграм хубтара ки ҳам группа дорум медуранд. Группада суҳбат мекунанд. Духтаро бисёриҳо подписчиком дар уҷа ҳастанд. Дар омада суҳбат мекунанд. Аввал ки дароен духтаро ба ма силкаи группара мепартом. Дар омада обуна шавен. Группаи суҳбати занҳо да ҳам савол ҷавоб мекунен. Ягон доир ба пухтупаз доир чизе ки маъқултон боша савол метиҳед. Марҳамат духтаро силкаи группаи телеграмам дар поёни навор. Дароен обуна шавен. Ҳамха болошта мечуқен медароен рост канали ма меравен. Присоединиться навистага присоединиться мекунен обуна мешавен. Духтарои най корвон омадем. қатиёчам харидкунӣ рафта будам. Дег гирифтам. Бароям гуфтам нишонтон тим бисёриҳо дег мепурсен. Мара чанд кас дег гуфта буд. Ман ҳами кукумара гранита беҳад таъриф карда будам. Гуфтам биёй ҳами ябор бигирем. И расиски дегай 6 литраша гирифтем. оз нишон метем. Нами сурада десен намия. Ина духтаро ира 380 сомон гу ба 360 сомон кардем. Да мастеро кам ҳаста. Просто акмо корвон да кор доштем рафтем. Ҳамта за ноҷои материало рафтем. И амун охиро он дарвоза ҳаст ки тарафи корвон сития намҷа гирифтем. Пешам як киброма гирифтем. Ина духтаро. Ина ира бинере чӣ хушрӯва ина. Вай хушрӯва хуватай ина гранитай. Кадом мегира ҳами бигира зура. Ё клёнка нестан ҳичи намешаванд. Баъд ба қувватай хали дарунаш намесӯзад сиё намешавад. Ё зуроша расиски 6 литр. калоншам ҳастем майдачашам ҳастай любой размерш ҳастай. мо 6 литра гирифтем барои ҳаррӯза хонаючанда. ина иш сковородкаш ҳай. Сковородкаш 26 сантиметра ҳай. Сковородкаша 270 сомон дод. 300 сом гуфт сковородкаша. Як нағзай кукумара. Ҳарча я фирма бо ҳастай ки кукумараи дигахи дим сорчан буда. Дасташ хали чӯбинес, дасташ сиёҳ буд. И кукумараи оригиналаш дасташ ҳам хали коричневый буда. Мира ба назар бигиред. ина сковородка. Яъне чӣ хушрӯяд духтаро. Яки вазбинай дегшам вазбинай чишам хушрӯяда. ҳамёра гирифтем. нарша хай гуфтам барои мепурсен. ва ҷадди корчаи дига хеле корчаҳои ё арзонакай 5 сомонӣ. ва я кафгири дига гирифтем. ё чизо гирифтем. ина духтарои хеле паплин гирифтам. ира духтарам да гирифтам. духтари калонимда. И итальянка паплинай беҳади хушрӯай. ай сирхиш духтарам да гирифтам. Ай сиёҳуш худам да гирифтам. очам неша очамда. И ваяй бодомча ҳай. И 3 метраш бесан бечи 120 сомон. иш 110 сом 3 метрашам хеле бад. қиша барои духтарам гирифтам. сети сирхишам хушрӯ. аҷада сета наскича гирифтам худамда. як рӯзам тари гирифтам. дута ба сета гирифтам. гирифтам ғалтонда будам да бозор гумш кардам. бо гирифтам. баъд
ина шлёпка нехай шлёпка гирифтем бойна шлёпка дохтаро я 160 сами ё туркиян ям хе удобный мягкича на я 160 и 50 сомон распродаж отдай 50 сома ё я 160 сами бадене фирмаи норка учамаи норка гирифта ё хай 300 чанд сом 300 сами додагмон ай туфлишам дора бо шлёпкаша гирифтем инам қадарчи гирифтем ва хай чизои ами украшени духтани гирифтем иқа я сеткаи ди дариҷа пагоҳ шай дахтаро шавҳарам омадак хона рафтистем як шав истодам бозор рафтем гаштем бозори корвон ҳанам паплинакои ҳар хела гирифтем ака бо хона рафтистем ҳавора бинен беҳад хушрӯй бега ҳайҷа камтар хостам ки навор кунам аз маркази шаҳри Душанбе барои подписчиком ки дур аз ватана хоҳиш бисёр мекарданд ки ами раҳорура сёмка кунен ҳамиқа навгонӣ шудай ҳамиқа хушрӯ шудай бинен ҳама иҷа ман ҳами мактаби ҳамиҷада мехондам инами скори больницае ку наздики ҳамиҷада мактаб шуда мехондам мактаби моро чапа кардиян иҷада дом сохтагиян беҳад хушрӯ шудай намешиноси иҷарагар чанд сол набоши биёи бини пешинаш бори нестай умуман хориҷа бори шудагия беҳад хушрӯ шудай инам хел камтар навор кардама суҳбат кунам қайддон духтаро ҳаво беҳад гарм кадай дар ватан аллакай дар баҳорай ҳолиам майай беҳади бад гарм ҳаво чангай борони имсол ками бад шуд агар ки борон меборид ҳаво зур буда лекин ки борон нест чанг бисёр касалиҳои давлени дилда хай зарар дора лекин хай ватан бо дигарай ҳавош гармай ман дар группаи телеграммо мегум ба духтаро меган ай мо хунукай ҳолиам фарқи калон дора хай Россия бо хунуктарай Тоҷикистон беҳад гарми хушрӯ вақти гаштан пикник тамошо айниш сар шудагиай намхе духтаро ма чанд рӯз набудам ҳавлида будем сар мерафтем бигаҳ меомадем ай ҳавлӣ дига ҳамин навора 3 рӯз шуд мегум монтаж кунам партом вақт намешава успед намекунам ҳамин рӯз насиб шуда будай барои шумо монтаж карда партофтам хостам ки тестарак ами навор ма партом ки тамошобинои ма чанд қашид влог тамошо накардистиам скидкаи мастерок ай чи рафтистай духтаро алиф қати рафтистай кадоме ки мехоҳа равен то 30 тамом меша намедонам моҳои июн июл мешава намешава ки ҳами аксия ки иқдоми алифи 0 кадага 0% да чизе ки гирен то 18 моҳ 0% нархи ки дар анамо магазин чизе аст ҳамои дар болош ё ягон сум намемонанд барои ки ман худам гирифта будам моҳи сентябр анамо нархай духтаро бо моҳи сентябр да 12 моҳа буд ози 18 моҳа шуда барои ҳамин савола доден хостам ки дар ҳамиҷа ҳамада бифаҳмонам ҳамада гап занам духтаро раҳмат барои ҳаматон барои дастгирӣ барои суханҳои хубтон худованд нигаҳбонтон боша дар куҷое набошед ҳамеша сеҳату саломат бошед барори кортон бута бисёр занҳои мо кор мекунанд дар ғарибӣ худованд барори кортон бута нигаҳбонтон боша то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед